инак силсилаи бозиҳои финалӣ миёни дастаҳои Соро Компания ва Истиқлол идома дорад. Як бозии хеле ҳассосе моро дар пеш аст ва бояд бигӯям ки агар дастаи Истиқлол дар финали ин гуна бозиҳо ба қавли навкор аст, аммо дастаи Соро дар ин кор хеле таҷрибаи комил дорад ва ҳисоби умумии бозӣ 2-1. агар дастаи Соро Компания пирӯз мешавад, пас чемпион мешавад, аммо агар дастаи Истиқлол пирӯз мешавад, пас як бозии дигар дар майдони хонагии дастаи Истиқлол баргузор мешавад. якҷоя мебинем ки ин муқоимати шадид ба чӣ анҷом меёбад. шуморо ин гуна хоксор надида будам дар як гӯшаи андешамандона ё ин ки тамаркуз барои бозӣ аст. Не, ҳама вақт ҳамин аст. Мушоҳида накардам. Аҳамият надодида ки хай бозӣ асос, бозӣ алкунанда аст ва бояд тамаркуз, ҳама консентрация барои бозӣ бошад. Ором бошем, ки эҳсосоти худро идора карда тавонем. Пайра, ман ҳамин ҳолати нозик аст вақте ки як қадам мондааст. Агар 5 қадам мондааст, пас маълум аст ки 5 қадам аст, аммо як қадам бисёр нозик нест? Як қадами аз ҳама душвор аст. Аз ҳама қадами душвор ҳамин аст ва вақте ки 5 қадам аст, 6 қадам аст, осонтар аст, лекин вақте ки ҳамаро тай мекунем ва як қадам меонад, бисёр душвортар аст. дарвозабони феълии шумо ҷои дарвозабони қаблии легионератонро 100% гирифт фикр мекунам, аз оташ баромад. Гумон мекунам, 100% дарвозабони рақами як аст. Что случилось вчера? Да, ну это футбол, да, это бывает так, что вот были ключевые моменты, где 1-0 вели, 2-1 вели, там 1 гол, вот преимущество, 2 мяча там, да, и уже команда психологически уже по-другому, и вот это не случилось, и, к сожалению, в конце еще чуть-чуть, наверное, усталость тоже есть, да, и в конце пропустили, к сожалению. Немножко не давит, что 2-1 в пользу вашего соперника, на вас лежит огромная ответственность. Нет, ну мы 1-0 проигрывали, там не есть шанс, мы до конца будем, насколько сейчас -2 игрока, ну мы будем, что нам остается, мы должны до конца биться и все, и потом результат, потом в конце посмотрим. Как будете пополнять, заполнять отсутствие? Сложно это, но ну, кто будет, да, друг друга за это помогать и будет биться, да, все на поле, кто видит. Удачи вам. Спасибо. Истиқлол ҳам ҳамун ҳарифи аршад ва сазовори Соро дар ин финалҳост. албатта Истиқлол имрӯз ҳарифи асосии мо аст. Маълум аст ки бисёр дар як сатҳи баланд бозӣ мекунад ва аслан он бозингарои дар Истиқлол бозӣ мекунанд ки пештар дар Сипар бозӣ мекарданд, ки дар дастаи мо ҳам бозӣ мекарданд. Бозингарони мунтахаб ҳастанд. Албатта бозингарои мунтахаб ҳастанд ва як чизи хушайндиовар аст ки сатҳи бозӣ ҳам Истиқлол ҳам Сипар нисбати соли гузашта хеле баланд аст ва агар шумо ба фикрам таърихи телевизионе ки аз майдонҳо шоҳид будем ки бениҳоят се рақобати шадиду диданӣ буд ки барои фикр мекунам аввал алалхусус зиёдтар барои тамошобинон бисёр як як ангезаи зиёд буд. Агар дар маҷмӯъ Шарофиддин бигирем, дар маҷмӯъ яъне аз мавсими қаблӣ дида ин мавсим шадидтар ва диданитар аст. Бале, бахусус бозиҳои финалӣ, диданитар аст, шадидтар аст, бозиҳо дар сатҳи баланд ҳастанд. Бибинед бозии якум 1-0 буд, бозии дуюм дуранг буд ва дар сисазарбаҳо моншам бозии сеюмам бо таносуби 1 гол мо ғалаба кардем. ин нишонаро дорад ки дастаҳо баробаранд. Фирӯз, чӣ шуд дирӯз? Дирӯз вақт синни ҳариф омад кард. Вақт синни тарафи бари ҳариф омад кард. Имрӯз боз 2 нафари дигар намерасад. Чӣ гуна онҳоро талаффуту ҷуброн кард? Мушкил аст. Мо бояд бозиқонро нишон диҳем.
муваффақият барои шумо бачаҳо. Саломат бошед. Мана дӯстони азиз, дарвозабонҳои дастаи Истиқлол хело азми қавӣ доранд ва мутмаинанд ки ин бозиро ба фоидаи худ ҳал мекунанд. Мана майдон, мана Истиқлол ва мана Соро. аз ҷониби ширкати формула 55 бозии лотарея созмон дода шуда буд ки чиптаҳояш ройгон буданд. Салом алейкум. Ин баъди бозӣ розыгрыш мегузаронем. Главный приз телефон ва дигар маблағҳои пулӣ. Аз ҳисоби формула 55? Бале. Ин барои аввалин маротиб аст ки ин гуна? Не, мо ҳар як бозӣ финалода хеле розыгрышҳое мегузаронем. Дар оянда ҳам шиданаш мумкин аст? Албатта. Хуб, ҳама гирифтанд, ин ройгон аст, чӣ гуна аст? Ройгон аст, баъди бозӣ розыгрыш мешавад. Ба ҳама ана ҳамин гуна? Манам хел гуна рақам метиҳем, аз мобайн ду қисм карда, як тарафашро ба лотатрон мепартоянд, дигар қисмашон дар дасти худашон мешавад. Хуб, имкон аст ки ман бигирам? Марҳамат. Мана бачаҳо. Мана бачаҳо. Ин хел мана. Шумо иштирокчии бозӣ шудед? Ман иштирокчии бозӣ шудам ва агар бахт ба ман хандад, мана ҳамин рақам 0088 дуруст? бозӣ мекунад ва ман соҳиби телефон мешавам. Саломат бошед. Ташаккур. формула 55 ин шом бо тақсими чиптаҳои ройгони лотарея иктифо накард. дар даромадгоҳи толор аз ҷониби формула 55 як бозӣ ҳам дар инҷо таҳия шудааст. мана чӣ гунае ки мебинед, дар онҷо сабади баскетбол бозӣ аст ва дар инҷо тӯб аммо на бад аст, балки бо пой ин тӯбро вориди сабад кардан дар кор ва албатта соҳиби тӯҳфа мешаванд. ман як маротиб кӯшиш мекунам, ман намедонам ки мешавад ё не, аммо ба ҳар сурат кӯшиш мекунам. хуб, 1 2 3 қариб ба ҳар сурат нашуд. бигзор, ҳар нафаре ки метавонад албатта соҳиби тӯҳфа мешавад. наворбардори мо ҳам кӯшиш мекунад. Сайнурдин ҳам як бора нашуд. Сайнурдин, ин шом шоми мо ту набудааст. мо ба дохил меравем то бо мухлисон суҳбат кунем. рафтем. хуб, мухлисон ба оҳистагӣ ба толор ворид мешаванд. хуб, шумо ва ин писарони шумо ба ки мухлисӣ мекунед? аслан мо ба дастаи Соро мухлисӣ мекунем. аз бозӣ чӣ умед дорам? умед дорем ки Соро ғолиб мешавад дар ин бозӣ ба дастаи Истиқлол. Истиқлол ҳам ки хеле дастаи пурқувват. Соро бисёр ҷавонон, бисёр бозингарои тими ҳамин футзал дар мунтахаб дар Соро ҳастанд. ба дастаи Соро боварӣ дорем ки ғалаба мекунад. хуб, бачаҳо, ба ки мухлисӣ мекунед? Ба Соро компания. як маротиб бигем Соро ба пеш. Соро ба пеш. хуш омадед. ҳама каса якҷоя. Соро ба пеш. Соро ба пеш. мана бачаҳо мехоҳанд ки дастаи Соро ғалаба кунад. барои дастаи онҳо муваффақият мехоҳем. саломат бошед. дар ин бозӣ шояд тақдири медалҳои тилло ҳал мешуд. аз ин рӯ ба тамошои ин бозӣ мухлисони зиёди дастаҳо ва мутахассисону коршиносон ҳам ташриф оварда буданд. бобо, агар хато накунам, имрӯз ба ҳайси тамошобин омадед ё мухлиси касе? Не, мухлис нестем. албатта бозиро тамошо омадем ҳамроҳи додари хурдӣ, чунки дирӯз вақте ки ман шорих мекардам, воқеан ҳам аз финалҳои лигаи қаҳрамонҳо ё ҷоми ҷаҳонӣ ё ҷоми аврупо ё бозиҳое ки дар гуфти шумо 100 сол як бор баргузор мешавад, аз онҳо ҳаловат мебарем. вале дирӯз воқеан ҳам Соро компания ва Истиқлол нишон доданд ки ин бозиро на танҳо аз пушти оинаи нилгун, балки аз ҷои воқеа бояд тамошо кард. барои ҳамин имрӯз рӯзи истироҳатӣ аст, мо тамошо омадем ва фикр мекунам имрӯз бозӣ аз дирӯза боз хубтару беҳтар мешавад. бобо, агар ҳарчанд ки барои мухлисию барои тамошо ба ин толор омада бошед, ин барои мо шумо халал намерасонад андаке бозиҳоро таҳлил кунем. хуб, дастаҳоро чӣ гуна баҳо медиҳед? хуб, аслан дирӯз воқеан ҳам як бозӣ агрессивни, яъне эҳсосоти хеле ҳам баланд, асабонияти бозингарон дида мешуд ва ин то як андоза хуб. аммо аз лиҳози агар тактикӣ бубинем, ман воқеан ҳам ба мураббии дастаи Истиқлол аҳсан мегӯям, Александр Ҷабирадзе, ки бисёр як тактикаи воқеан ҳам олӣ гузошта буд, чунки аз рӯи иқтидори бозингарон Соро компания аз Истиқлол беҳтар аст. мо хуб медонем, чунки қариб 80-90% бозингарони дастаи Соро компания узви тими миллӣ ҳастанд ва дар Истиқлол танҳо 2-3 нафар ба тими миллӣ даъват мешаванд, вале бо ҳамин ҳам мураббӣ як тактикаи гузошт, ки аз рӯи тибқи
ҳисобҳое ки ман дар ҷараёни гузориш кардам 12 имконияти голзанӣ танҳо Истиқлол дошт. Албатта имкониятҳои голзании Сорокомпания камтар буданд, доштанд, вале Истиқлол имкониятҳои зиёдтар дошт. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки яъне ҳамун стратегияи бозиро сармураббии дастаи Истиқлол бисёр дуруст монда буд. Ва бубинед баъзе бозигарон ки дар ҳолати хуби бозӣ нестанд, дар бозии дирӯза хеле хуб дурахшиданд. Шавкат Ҳалимов яке аз онҳо буд ки ҳатто метавонист хетри кунад, аммо дар чанд маврид муваффақ шуда натавонист. Ба ҳар сурат ман фикр мекунам имрӯз акнун ҳам Пайра Воҳидов ва ҳам Александр Ҷабирадзе аз ҳамун чӣ мегӯянд чизҳои махфии худ кор мекунанд, чунки ҳар мураббӣ дорад албатта ки дар бозиҳои ҳассос як чизи махфии худро нишон медиҳад. қавли ҳилаи охирини худ. Бале, ҳилаи охирини худ, чун барои Сорокомпания ин бозӣ аз ҳама ҳассостарин аст, зеро дар сурати пирӯзӣ онҳо аллакай унвони қаҳрамониро ба даст меоваранд. Барои ҳамин фикр мекунам имрӯз бояд Пайра Воҳидов ситоди мураббиёни ӯ худро нишон диҳанд ки дар бозии ҳассос албатта тактикаи онҳо метавонад кор диҳад. Боҷон, барои шумо тамошои хуб. Саломат бошед, ташаккури зиёд, муваффақият. Мана гурӯҳи дастгирии Сорокомпания. Хуб, чӣ гуна омодагӣ дорем бачаҳо? Ассалому алайкум. Ман Мухриддин Раҷабов, фан клуби Сорокомпания ки имрӯз дар толори маҷмӯаи давлатии бозӣ дорем муқобили Истиқлол. Читаре ки дина диден мухлисон 40 дақиқа дастгирӣ карданд, имрӯз 98 дақиқа дастгирӣ мекунем ва Сороро ҳамирӯз дар ҳамин варзишгоҳ кубок бардоштанашро ҳатман мухлисон интизор аст. Соро, мо бо туем. Хуб, ин ягон мисраи шеърӣ буд ки гуфтен, ин чӣ аст? Не, шеър аст. Агар иҷозат фармонем, мо як суруд барои Сорокомпания тайёр кардем. Биё. Тайёре? Мо дастаи нон дорем. Мо дастаи нон дорем. Як дастаи Сороем. Сорои мо ягона. Сорои мо ягона. Ира ҳама медона. Ира ҳама медона. Сорои мо чемпион. Сорои мо чемпион. Сорои мо чемпион. Сорои мо чемпион. Соро, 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 Соро. Хуб, дӯстони азиз, фикр мекунам ки агар як дастаи ин гуна дастгирӣ ва ин гуна мухлис дошта бошад, ҳатман бояд пирӯз шавад. Аммо мо барои ҳар ду дастаҳо ҳам дар ин бозӣ барои муваффақият мехоҳем. Баъд аз чанде ин бозии ҳассос шурӯъ мешавад. Якҷоя тамошо мекунем. яке аз достонҳои футзали тоҷик Шерзод Ҷумаев ҷонро ба майдон овард. дастаҳо вориди майдон шуданд ва суруди миллии кишвар садо дод. соро ва истиқлол ба ин бозӣ дар ҳоле меомаданд ки ду нафарӣ аз бозингарони калидии дастаҳо дар ин бозӣ ширкат намекарданд. пештоз бояд бигӯем ки агар адами Комрон Алиев ва Абдуқайюм Умаровро истиқлол бо ғалабаи худ якнав ҷуброн кард
аммо дар бозии соро компания набудани Идрис Ёров ва Некрӯз Алиаҳмадов сахт эҳсос мешуд. ин буд ки Истиқлол аз дақиқаҳои аввал риштаи бозиро ба даст гирифт ва ҳарифро сахт фишор меовард. ин фишоровариҳо ахиран самар доданд ва Арсланбек Турсунов дар дақиқаи панҷум Истиқлолро ба пеш баровард. Файзалӣ дорад дар умум. Айни замон кӯмак намерасонад ки аз голи Арсланбек Турсунов Сороро наҷот диҳад. Арсланбек аз ақиби Файзалӣ Сардоров истода буд, аммо Файзалӣ ӯро нахапид ва легионери Истиқлол бисёр авосон тӯбро ворид дарвозаи Соро мегардонад. баъди 4 дақиқаи дигар Насратшоҳ Исмоилов дар ҳисоби бозӣ афзуд. ҳамла ва метавонад ки гол шавад. инҷо қоидавайронкунӣ буд ё на? чӣ ишора мекард доварон? бале гол 0-2. албатта ин ҳисоб Пайрав Воҳидовро нигарон кард ва ӯ ба ҷои дарвозабон бозингари изофиро ба майдон овард ки ин нақшро Дилшод Саломов бозид. аммо ин бартарӣ ба Соро чизе надод ва дастаҳо бо ҳамин ҳисоб ба танаффус рафтанд. Партов ба ҷариба гӯ тӯп ба сутуни дарвоза бархӯрд. ва ҳамин тариқ тамом. қисми аввали рақабати чоруми финалии силсилаи ниҳоии Суперлигаи Тоҷикистон ба футзал. баъди сипарӣ гаштани чанд дақиқа аз қисми дуюм Пайрав Воҳидов дигарбора аз усули ивази дарвозабон кор гирифт, аммо он на танҳо ки кор надод, балки ба Истиқлол имкон дод ки тӯби сеюми худро вориди дарвозаи Соро кунад. гол! дарвоза ба дарвоза гол мезанад акнун Фирӯзбек Муродов. Дилшод Саломов метавонист ки баргардонад ин зарбаро 100%. аммо боҳояш монанде ки печид ва гол ба номи Дилшод Саломов қайд мегардад. барои чӣ? дарвозабони Истиқлол Фирӯз Бекмуродов дар задани чунин голҳо ба қавли ҳамто надорад. замоне ки Соро дарвозаро холӣ монда буд, ба Фирӯз мушкилие пеш наомад то тӯбро вориди дарвозаи ба истилоҳ бесоҳиби Соро кунад. баъди ин гол дигар маълум буд ки Истиқлол барои нигаҳдошти ҳисоб бозӣ мекунад ва ин бартариро аз даст нахоҳад дод. Соро бошад бо умеди он ки дар футзал чанд сония ҳам нақш мебозад, ҳамона кӯшиши голзанӣ дошт. аммо Раҳмоналӣ Шарипов бо задани голи чорум ба якборагӣ охирин умедҳои шогирдони Пайрав Воҳидовро ба боди фано бурд. дар ин бозӣ Соро компания ба худаш монанд набуду баръакси кор Истиқлол дар қиёс ба бозиҳои қаблӣ бо ҷуръат, бо суръат ва бо эътимод буд ки аз рӯи гуфтаи мутахассисон бо ҳама рукну паҳлӯ аз Соро бартарӣ дошт. тамом тамошобини азиз, хотя меёбад рақобат 0-4 калонтарин пирӯзӣ дар силсилаи финалии Суперлигаи имсола. Хочу наших болельщиков в первую очередь ребят поздравить. Они большие молодцы. Сегодня вышли, да, и вот как будто последняя игра их жизни. Друг друга поддерживали. Плюс вчера сегодня говорили, что -2 игрока у нас. И как раз вот объединились, да, и друг за другом. Только так можно. Соро очень хорошая команда. И если вот это, да, как сегодня они бились, да, по-другому никак. Результата по-другому не будет. Сейчас 2-2 и видите, да, как напряженно, да, все, и 5. Сейчас главное, что надо отдохнуть и готовиться к пятому игру. бозӣ хеле аз аввал душвор шуд ва ҳариф ҳамон иштибоҳе кардем тавонист истифода барад ва бозиро бурид ҳариф. ҳариф хубтар бозӣ кардан, бозиро буриданд. бозии оянда ва фикрам беҳтарин бозӣ бояд шавад, барое ки бозии финалӣ мешавад. бозии қаҳрамонӣ ва кадом дастае ки тайёрии хуб бинад, ангезаш зиёдтар бошад, ҳамон қаҳрамонӣ то ҳисоб мешавад. инак ин муқоимати шадид бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи Истиқлол анҷом ёфт ва акнун моро
با قولی که فینال اساسی بازی پنجم انتظار است و در آنجا البته غالب معین می شود.